салом ва дуруд бинандагони азиз. Имрӯз мо барномаамонро бо яке аз расадхонаҳои махсус ки аз тарафи инсоният сохта шудааст суҳбат хоҳем кард. номи барномаи мо телескопи кайҳонии Ҷеймс Веб нигоҳе ба оғози вақт замон мебошад. телескопи мазкур дар масофаи 1,5 миллион километр аз сатҳи замин қарор дорад ва ин расадхонаи ба ҳисоб меравад ки дар кайҳони назди заминӣ қарор дорад. яъне ин расадхонаи кайҳонӣ аст ва дастгоҳи мазкур тавонист ки дар як муддати хело кӯтоҳ мушоҳидаҳои басо дақиқи коинотро анҷом диҳад. ва чаро нигоҳе ба овози вақт ном гузоштем? яъне ин телескоп тавонист ки ҷирмҳоеро, туманотҳоеро мушоҳида намояд ки яъне дар оғози пас аз таркиши бузург ба вуҷуд омаданд. телескопи кайҳонии Ҷеймс Веб чӣ хеле ки қайд намудем, расадхонаи инфрасурхи мадориест ки бар иваз кардани телескопи кайҳонии Ҳабл ба мадор бароварда шуда буд ва инчунин барои баланд бардоштан тавсеа ё ин ки дақиқ намудани ин ҳама донишҳои мо пешбинӣ шуда буд. телескопи мазкур 25 декабри соли 2021 тавассути мушаки Орион ба мадор бароварда шуда дар нуқтаи L2 Лагранж системаи офтобу замин воқеъ дар масофаи 1,5 миллион километр аз замин қарор гирифт. телескопи мазкур шакли зоҳирияш чунин аст ва айни замон фаъолияти назарраси хешро дар масофаи мазкур анҷом медиҳад. ҳадафи дастгоҳ ё ин ки миссияе ки анҷом дода шуд, ин сайёраи хурди системаи офтобӣ ё ин ки астероиди хатарноки Дидимус, яъне астероиди эҳтимолан хатарнок ба сайёраи замин Дидимус мебошад ва ҷирми мазкур ҳадафи дастгоҳ гардид. Дидимус ин астероиди тақрибан андозааш 1 километра ба ҳисоб меравад ва дақиқтар 780 метрро ташкил медиҳад диаметри он. ҷирми мазкур дорои радиф аст ки радифи он диморфоз ном дошта, диаметраш тақрибан 160 метрро ташкил медиҳад ва бевосита ҳадафи миссияи мазкур астероиди зерин буд ва ман бояд қайд намоям ки олимони тоҷик ҳам барои омӯзиши ҷирми мазкур саҳми хешро гузоштанд ва дар мушоҳидаи пеш аз бархурд ва баъд аз бархурди ҷирми мазкур корҳои илмӣ анҷом дода мушоҳидаҳои онро ба даст оварданд ва дар асоси таҳқиқ ва коркарди мушоҳидаҳои мазкур тавонистанд натиҷаҳое ки дар сатҳи ҷаҳонӣ ба даст оварда шуд ба даст оранд. дар ин ҷо мо дар слайд таҳризии дастгоҳи дартро овардем ки дастгоҳи мазкур шакли зеринро дошта, массаи асосии он 610 килограммро ташкил медиҳад ва ҳангоми бархурд масса 570 килограммро ташкил медод. дастгоҳ аз панели офтобӣ иборат буда, дарозии ҳар як панелаш 8,5 метрро ташкил медод ва ба он камераҳои Драко пайваст карда шудагӣ буд. ин таҳризии асосии дастгоҳ ба ҳисоб мерафт ва бо массаи 570 килограмм дастгоҳи мазкур ба радифи сайёра астероиди Дидимус, яъне Диморфос бархӯрд. чӣ тавр Ҷеймс Веб фаҳмиши моро дар бораи коинот тағйир медиҳад? аҳамияти Ҷеймс Веб барои астрономияи муосир хело бузург аст. телескоп дар таҳқиқи кайҳон уфуқҳои навро кушод. яъне ин телескоп нодиртарин дастгоҳе ба ҳисоб меравад ки аз тарафи инсоният сохта шудааст.
یعنی گرچنده که مبلغ‌های هنگفتی برای ساختن این دستگاه‌ها صرف می‌شود، اما نتیجه‌های به دست آورده می‌شود که می‌توانند علم را یعنی ده‌ها قدم دیگر یعنی تکان‌های دهد که تا به امروز انسانیت به آن نائل نگشته بود. هدف‌ها و وظیفه‌های تلسکوپ جیمز وب چنینند. هدف‌های اساسی این آموزش اولین گالاکتیکاها، تحقیقات اگزوسیاره‌ها و تمنات‌ها به حساب می‌رود. اسباب‌های اساسی آن نیرکم، نیرسپیس، میری و نیریس FGS به حساب می‌رود. حدود مشاهده کننده آن حدود انفراسرخ بوده از 0.6 تا 28.3 میکرومتر را تشکیل می‌دهد. یعنی فرقیت تلسکوپ مذکور از تلسکوپ کیهانی هابل در چیست؟ تلسکوپ جیمز وب در حدودهای انفراسرخ مشاهده می‌کند. از تلسکوپ کیهانی هابل باشد در حدود دیده شونده، یعنی به مانند انسان مشاهده را ادامه می‌دهد. و ما که در کمی پیشتر قید نمودیم که تلسکوپ مذکور برای جایگزین شدن تلسکوپ کیهانی هابل به مدار برآورده شد. اما امروز هر دو تلسکوپ ها وظیفه خویش را پیش برده ایستادند و به نتیجه های نظررس نائل گشته ایستادند. اولین گالاکتیکا نظر کردن به گذشته کائنات که ما آن را سلاید مذکور را چنین نامگذاری کردیم و ما می توانیم این همه گفته ها را به سه قسمت اساسی تقسیم نماییم. یکم گالاکتیکا های قدیمه، یعنی چطوری که ما در اولی برنامه گفتیم زمانی که اولین پس از ترکیش بزرگ با وجود آمده است، یعنی همه اون کائناتی که ما را احاطه کرده است پس از ترکیش بزرگ، همان وقت و زمانی که پس از ترکیش انجام یافته است تلسکوپ مذکور مشاهده انجام می‌دهد و این یکم مشاهده گالاکتیکای قدیمه به حساب می‌رود که کشف گالاکتیکا چند پس از ترکیش بزرگ یعنی 13.5 میلیارد سال پیش با وجود آمدند. دوم سپکتر یا اینکه طیف مفصل جرم‌های آسمانی، یعنی تصویرهای دقیق‌تر و طیف‌های مفصل از هابل. یعنی ما چطوری که گفتیم تلسکوپ مذکور به نهایت پر اقتدار است و مشاهده هایی که تلسکوپ یا اینکه رصدخانه کیهانی جیمز وب انجام می‌دهد ده ها یا اینکه بعضی حالات صدها مراتب از تلسکوپ کیهانی هابل دقیق تر است. و سوم این یکی از دورترین کشف جرم آسمانی به حساب می رود که این کشف گالاکتیک GN-Z11 یکی از گالاکتیکای دورترین مشاهده شده به حساب می رود که لغزش سرخ آن 11/10 را تشکیل می دهد و چطوری که در اینجا دیده می شود یکی از گالاکتیکاهایی که از طرف تلسکوپ جیمز وب کشف کرده شد. بینندگان عزیز ما در برنامه‌های گذشته اوید به اگزوسیاره‌ها و کشف آنها سخن کردیم و گفتیم که سبب آموزش جرم‌های مذکور در چی است؟ تلسکوپ جیمز وب برای کشف اگزوسیاره‌ها انقلاب به عمل آورد. یعنی توانست که در آموزش اگزوسیاره‌ها انقلاب جدی را پیش نهد و با نتیجه های نظررس نائل گردید. تلسکوپ توانست که سیاره های را کشف نماید که به سیاره ما به نهایت ماننده و شاید در یکی از آنها آب وجود داشته باشد و چطوری که ما می‌دانیم آب این منبع حیات است. انقلاب در آموزش اگزوسیاره‌ها یکم آموزش ترکیب اتمسفر یعنی جستجو و توصیف اگزوپلنت ها، تحلیل ترکیب اتمسفر آنها، طیف گذرنده یا این ترانزیتی، اصول تحلیل نور ستاره ها
ки аз атмосфераи экзосайёраҳо мегузарад. Ва сеюм, таҳлили атмосфераи экзосайёраи ВАЦП 96b мебошад, ки ин муайян кардани об аст. Яъне чӣ тавре ки мо қайд намудем, телескопи мазкур имконият дорад ки таркиби атмосфера, тайфи гузаранда ва вуҷуд доштани об дар сатҳи ин экзосайёраҳоро муайян кунад ва эҳтимолан, яъне оби, яъне гарчанде ки ба сайёраи замин монанд ҳам набошад, эҳтимол вуҷуд доштани об дар экзосайёраи ВАСП 96p-ро мушоҳида намояд. Инчунин яке аз дастовардҳои дигаре ки телескопи Ҷеймс Веб ноил гардид, ин омӯзиши туманотҳо ба ҳисоб меравад ва таркиби химиявии туманотҳо манбаи пайдоиши ситораҳо. Яъне мо хуб медонем ки ҳамаи ситораҳое ки мо шабонгоҳ дар осмон назар меафканем, манбаи пайдоишашон туманотҳо ба ҳисоб мераванд ва телескопи мазкур туманотҳоеро мушоҳида карда метавонад ки дар аввали пайдоиши коинот ба вуҷуд омадаанд. Ва мо таркиби химиявии туманотҳоро ба се қисмат ҷудо намудем, ки якум омӯзиши таркиби туманотҳо ба ҳисоб меравад, ки дар ин омӯзиши таркиби химиявӣ ва сохтори туманотҳо мебошад. дуюм, ин таҳлили афканишоти инфрасурх, муайян кардани молекулаҳои органикии мураккаб ба ҳисоб меравад. сеюм, ин минтақаи фаъоли ташкилёбандаи ситораҳо, ки аз пайвастагиҳои органикӣ бой аст. Ва яке аз ин минтақаҳои фаъол ин туманоти арён ба ҳисоб меравад, ки ин минтақаи ба вуҷудоваранда ё тавлидкунандаи ситораҳо ба ҳисоб меравад. ва дар ин ҷо намуди туманот нишон дода шудааст. ҳар як таҳқиқоте ки телескопи кайҳонии Ҷеймс Веб анҷом медиҳад, мо агар бозёфт гӯем, хато намекунем ва дар илми астрофизика нодир ба ҳисоб мераванд. бозёфтҳои нав ва натиҷаҳои ғайричашмдоште ки телескопи мазкур ба даст овард, боз мо ба се қисмати муҳим ҷудо намудем. лекин бинандагони азиз, чаро мо се қисмат фақат гуфта гузаштем? Дар бисёр ҳолат се қисматро дар назар гирифтем. агар мо ҳамаи дастовардҳои телескопи мазкурро ба инобат гирем, соатҳо сухан кунем кам аст, чунки айни замон пас аз ба мадор баровардан дар муддати 3 соли пурраи фаъолияти худ, 3 соли пурра дар назар мегирем, телескопи мазкур тавонист натиҷаҳои ба даст орад, ки китобҳо навиштан мумкин аст ва имрӯз дар асоси таҳқиқотҳои он натиҷаҳои назарраси телескопи мазкурро олимони соҳа истифода мебаранд. баррасии бозёфтаҳои муҳимтарин аз ҷониби Ҷеймс Веб, телескопи Ҷеймс Веб дар солҳои охир, намудҳои нави экзопланетаҳо, галактикаҳои ғайриоддӣ ва элементҳои химиявӣ, чӣ гуна ин кашфиёт фаҳмиши моро дар бораи коинот тағйир медиҳанд. яъне ин се бозёфтҳое ки айни замон қайд намудем, метавонанд илми астрономия ва астрофизика ва дар умум илми ҷаҳониро ҷаҳиши бениҳоят зиёд диҳанд. ва ин ҳама бозёфтҳое ки аз тарафи телескопи мазкур ба даст оварда шуд, фаҳмиши инсониятро оид ба коинот, оид ба пайдоиши коинот, оид ба пайдоиши ситораҳо, пайдоиши системаи сайёравӣ, пайдоиши системаи офтобии мо ва дар умум коиноте ки моро иҳота кардааст, пурра дигаргун менамояд. телескопи мазкур на танҳо бо таҳқиқотҳои худ нодир ба ҳисоб меравад, инчунин пас аз ба мадор баровардан инсоният бо дастовардҳои технологӣ бо сохтани телескопи Ҷеймс Веб ноил гардид, ки ин
детекторҳои фавқулфаъол ба ҳисоб мераванд, ки инсоният пас аз сохтани телескопи мазкур ба ин навъи детекторҳо ноил гардид. Дуюм, системаи хунуккуние, ки аввалин маротиба барои телескопи мазкур истифода бурда шуданд. Ин системаи наве ба ҳисоб меравад, ки дар мадори наздизаминӣ яъне истифода бурда мешавад. Ва сеюм, сохта шудани оинаи он аз оинаи тиллоии 6,5 метра ба ҳисоб меравад ва ин дастовардҳои технологии телескопи Ҷеймс Веб ба ҳисоб мераванд. ман ҳамеша дар барномаҳои худ қайд менамоям, ки бинандагони азиз, ҳама дастовардҳое ки инсоният ноил мегардад бо ҳамкориҳои байналмилалӣ сурат мегирад ва дар алоҳидагӣ ҳеҷ давлате ба ягон дастовард ноил намегардад ва робитаи байни ҳамдигарии олимон кишварҳои мухталиф имконият медиҳад, ки инсоният барои осон намудани зиндагии худ қадамҳои устувор гузорад ва омӯзиши коинот ҳам бо ҳамкориҳои байналмилалӣ сурат мегирад. Сохта шудани телескопи кайҳонии Ҷеймс Веб дар асоси се ҳамкории мутақобилан судманд сурат гирифт, ки дар он нақши асосиро агентии кайҳонии НАСА анҷом дод ва дуюм агентии кайҳонии Аврупо ба ҳисоб меравад ва сеюм ин иштироки КСЕ истифодаи зеҳни сунъӣ дар таҳқиқи коинот ба ҳисоб меравад. Ва ин буданд ҳамкориҳои байналмилалие, ки барои ба мадор баровардани телескопи Ҷеймс Веб ва таҳқиқотҳои анҷомдодаи телескопи мазкур дар ин самт сурат гирифт. пас аз ба мадор баровардан ва натиҷаҳои назаррас ба даст овардани телескопи Ҷеймс Веб, бозёфтҳои кардаи ӯ, саволи ба миён меояд, ки ояндаи астрономия бо телескопи Ҷеймс Веб чӣ гуна аст? Мо бо боварӣ комил гуфта метавонем, ки ояндаи астрономия бо телескопи Ҷеймс Веб бо кашфиётҳои нав ҷавоб ёфтан ба саволҳои фундаменталӣ ва инкишоф ёфтан ва қадамҳои оянда дар рушди телескопҳои мадорӣ ба ҳисоб мераванд. Ва телескопи Ҷеймс Веб ва ояндаи астрономия бо истифодаи телескопи мазкур дақиқ намудани таҳқиқотҳои минбаъда, пайдо намудани ҷавоб ва аз ҳама ҷавоби муҳим, ки ҳар як инсон ба худ медиҳад, ҷавобҳо дар бораи пайдоиши ҳаёт ва қадамҳои устувор барои оянда ба ҳисоб меравад. хулосаи мо хело кӯтоҳ аст, аммо ояндаи хело бузург дорад. Ҷеймс Веб барои илм ва тамоми инсоният аҳамияти бузург дорад ва мо ин ҳама пешрафти илмро ва ҳама дастовардҳоро пас аз рушди илму технология ва сохта шудани чунин телескопҳои абарқудрат мебинем ва ман ҳамчун корманди оддии Институти астрофизикаи Академияи Миллии илмҳои Тоҷикистон даъват ба амал меорам, ки таҳқиқотҳо дар ин асос анҷом дода шаванд, ки ба рушди илми астрономии тоҷик ҳам муҳим аст ва сохта шудан ва пеш бурдани чунин лоиҳаҳо ҳамеша дар мадди аввал қарор гирад. ин буд маълумоти муфассал оид ба расадхонаи мадорӣ ё ин ки телескопи кайҳонии Ҷеймс Веб, ки дар масофаи 1,5 миллион километр аз сатҳи замин қарор дорад ва натиҷаҳои мухтасари ба дастовардаи он ба ҳисоб меравад. мо дар оянда ба шумо ваъда медиҳем, бинандагони азиз, ки оид ба натиҷаҳои бениҳоят нави телескопи мазкур барномаи алоҳида кунем.
خوش بمانید بینندگان عزیز تا برنامه‌های آینده.